бинандагони азиз салом ва хуш омадед ба барномаи сархатти рӯйдодҳои имрӯз 24 декабр. Дар тақрибан 10 дақиқаи оянда аз он мегӯем ки соли нави милодӣ дар Тоҷикистон бо шукӯҳ таҷлил намешавад. Дар Исфара камераҳои назоратӣ дар рӯстаҳои марзиро вайрон карданд. Ҷо Байден бо имзои як қарор воридоти тамоми молу маҳсулот аз Шинҷони Чин ба Амрикоро манъ намуд. Имсол нархи маҳсулоти хӯрокворӣ дар Тоҷикистон беш аз 6% гарон шудааст. Боздошти марде ки ба дуздӣ аз 10 мошин дар Душанбе гумонбар мебошад. дар Тоҷикистон аз соли нави милодӣ ки ҳафтаи оянда фаро мерасад бидуни барномаи бошукӯҳи фарҳангиву фароғатӣ таҷлил хоҳад шуд. Ҳамчунин дар шаби соли нав паронидани мушак дар маркази шаҳр ва 4 ноҳияи пойтахт манъ гардидааст. Чунин тасмим аз ҷониби Истодии ҷумҳуриявӣ бо ҳадафи ҷилавгирӣ аз бемории COVID-19 гирифта шудааст. Тибқи қарори Ситод барномаҳои фарҳангиву фароғатӣ дар ноҳияҳои Душанбе танҳо дар ҳудуди боғчаҳо барои кӯдакон баргузор мешаванд. Ҳамзамон ба гуфтаи Вазорати Маориф гузоштани арчаи соли навӣ дар ҳудуди муассисаҳои таълимӣ ҳам мумкин нест. мақомоти Исфара аз тахриби камераҳои назоратӣ дар деҳаҳои марзии ҷамоати Чорку хабар доданд. Зубайдулло Шомадов, сухангӯи мақомоти шаҳри Исфара, гуфт дирӯз нисфирӯзӣ чанде аз сокинони қирғизтабори деҳаи Куктоши вилояти Бодканди Қирғизистон 2 адад камераҳои назоратии мутааллиқ ба раёсати марзбонии деҳаи Сомонёнро тахриб карданд. Шомадов мегӯяд, дар камераҳои назоратии ҳамшафати он бар алло дида мешавад ки ин амалро содир кардааст ва ҳоло таҳқиқоти он аз ҷониби низомиёни тоҷик шурӯъ шудааст. ҷониби Қирғизистон дар ин бора то ҳол ҳеҷ вокуниш накардааст. Зубайдулло Шомадов мегӯяд, ин камераҳоро пас аз муноқишаи ахири марзӣ саратбонони тоҷик барои назорати марз насб карданд. Танҳо дар кӯчаи марзии деҳаи Сомонёни ҷамоати Чорку 13 адад чунин камераҳои назоратӣ мавҷуд аст. Бонки ҷаҳонӣ барои марҳилаи дуввуми тарҳи бозсозии нирӯгоҳи норак $65 миллион гранти иловагӣ медиҳад. Ин созмони молӣ мегӯяд, тарҳи мазкур ба беҳбуди таъмини нирӯи барқ ва тавсеаи содироти нирӯи сабз аз Тоҷикистон мусоидат хоҳад кард. Марҳилаи аввали аз навсозии нирӯгоҳ моҳи марти соли 2019 оғоз гардида буд. Нирӯгоҳи норак ҳудуди 50% ниёзи солонаи кишварро ба нирӯи барқ таъмин мекунад. Пас аз анҷом ёфтани корҳо, барқарорсозӣ ба нирӯгоҳ имкон медиҳад ки истеҳсоли нирӯи барқ тақрибан ба 300 миллион киловаттсоат афзоиш дода шавад. раиси бахши русии Ассотсиатсияи байналмилалии пулис Юрий Жданов пешниҳод кардааст ки нисбати муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар Русия чораҳои сахттар андешида шаванд. Ба гуфтаи номбурда барои ҷиноятҳои муҳоҷиратӣ ҷавобгарии ҷиноӣ кофӣ нест. Жданов таъкид кардааст ки бояд муҷозот барои содир кардани ҷиноятҳои вазнини марбут ба муҳоҷирати ғайриқонунӣ пурзур гарданд. Ба гуфтаи вай, дар айни замон теъдоди муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар Русия аз 2.5 то 10 миллион нафарро ташкил медиҳад. дар ҳамин ҳол, тибқи омори Вазорати корҳои дохилии Русия, соли ҷорӣ мизони ҷинояткории байни муҳоҷирон 6% афзоиш ёфтааст. Дар ин муддат шаҳрвандони хориҷӣ тақрибан 34 000 қонунвайронкунӣ содир намуданд ки аз ин байн беш аз 26%-аш ба зодагони кишварҳои ИДМ ва ё СНГ рост меояд. Зимнан, сафорати Тоҷикистон дар Русия хабар дод ҳафтаи ҷорӣ ба 133 муҳоҷири тоҷик ки дар боздоштгоҳи муваққатии сахр ва нигаҳдорӣ мешаванд, шаҳодатномаи бозгаштро супурда, онҳоро рӯзҳои наздик ба ватан интиқол хоҳанд дод. Амрико ва Украина иддаои Владимир Путин, раиси ҷумҳурии Русияро рад карданд, ки гуфт Украина барои ҳамла ба вилоятҳои шарқӣ ва ҷудои талаби худ омодагӣ мегирад. Владимир Путин дар ин бора рӯзи 23 декабр ҳангоми нишасти хабарии солонааш дар Москав баён дошт. Ҷен Псаки, сухангӯи Коғи сафед, гуфт воқеият ин аст, ки ягона таҷовузгарӣ дар марзи Русия ва Украина сафарбарии нирӯҳои Русия ва баёнияҳои ҷангҷӯёнаи раҳбари Русия мебошад. Владимир Путин афзуд, нигаронии Ғарб аз сафарбар кардани нирӯҳо ба марз ва ҳамла ба Украина метавонад муқаддимаи талоши Украина барои ҳамла ба ҷудои талабон дар шарқ бошад. Мақомоти Украина ҳам ин иддаоро рад карда ва гуфтанд ҳеҷ нияти ҳамла ба вилоятҳои шарқиро надоранд.
дар улусиволии хоҳони Афғонистон дар рӯбарӯи ноҳияи Шамзин Шоҳин ҷасади як ҷавони номаълум пайдо шудааст. Корбарони маҳаллӣ бо нашри акси шиноснома ва ҷасад дар фейсбук иддао карданд, ки ин ҷавон шаҳрванди Тоҷикистон аст. ҳанӯз мақомоти тоҷик тасдиқ накарданд, ки ин нафар воқеан тоҷикистонӣ аст ё не. Корбарон хоҳиш намуданд, ки агар касе ӯро мешиносад ба пайвандонаш муроҷиат намояд. шароити марги ин нафар маълум нест. марзи Афғонистон ва Тоҷикистон руди 5 дум мекунад ва дар гузашта ҳолатҳои ғарқ шудани шаҳрвандон сабт шуда буд. бинандагони азиз, ҳамкорони мо ин мавзӯъро пайгирӣ доранд ва дар сурати ба даст омадани тафсилот дар давоми рӯз барои шумо хабар хоҳем дод. шумо сархатти рӯйдодҳоро тамошо доред. ҷо байден раиси ҷумҳурии амрико рӯзи 23 декабр як қонунеро имзо кард, ки бар асоси он воридот аз вилояти шинҷони чин ба Иёлоти Муттаҳида мамнӯъ аст. ин як танбеҳи дигари чин ба ҳисоб меравад, ки амрико онро ба бадрафторӣ бо уйғурҳо ва дигар ақалиятҳои мусулмон дар вилоят муттаҳам мекунанд. бар асоси ин санад воридоти тамоми молу маҳсулот аз шинҷон ба амрико манъ мебошад, чун ба гуфтаи мақомоти амрикоӣ мумкин аст онҳоро касоне истеҳсол карда бошанд, ки дар урдугоҳҳо нигаҳдорӣ мешаванд. ҳукумат барои нигаҳдории уйғурҳо ва дигар ақалиятҳои мусулмон урдугоҳҳои бузурге сохта ва онҳоро маконҳои бозтарбия меноманд. амрико ва дигар созмонҳои ҳомии ҳуқуқ чинро ба наслкушӣ муттаҳам карданд. чин ин иддаоҳоро рад карда ва чораҳои ҷавобие дар баробари тадбирҳои танбеҳии амрико низ андешидааст. оҷонсии омори Тоҷикистон сатҳи таворрум дар бахши истеъмолии кишвар дар 11 моҳи соли ҷориро 7.5% нишон додааст. дар гузориш гуфта мешавад, ки дар ин муддат нархи маҳсулоти хӯрокворӣ 6.6% боло рафтааст. аз ҷумла маҳсулоти нони 4%, гӯшти беш аз 16%, сабзавот зиёда аз 14% ва равған 21.4% гарон шудааст. соли ҷорӣ арзиши як халта орди 50 килоӣ аз 240 сомонӣ ба 300 сомонӣ ва бештар аз он расид. нархи 1 литр равғани офтобпараст аз 13 то 14 сомонӣ ба 25 сомонӣ баробар шуд. бар иловаи маҳсулоти хӯрокворӣ, арзиши сӯзишворӣ ҳам ба таври камсобиқа боло рафт. моҳи равон раиси Бонки Миллӣ дар ҷаласаи парлумон сабаби афзоиши нархро ба омилҳои берунӣ вобаста кард. ӯ гуфт гарон шудани нархи гандум, равған ва шакар дар кишварҳои истеҳсолкунанда таъсири манфии худро ба қимати ин маҳсулот дар Тоҷикистон расонд. раиси Бонки Миллӣ ҳамчунин илова кард, ки дар оянда барои пешгирӣ аз болоравии нархи маҳсулот бонк фишангҳои худро истифода мебарад. аммо коршиносон роҳи ҳалро дар бештар намудани истеҳсоли маҳсулот дар дохили кишвар ва кам кардани сарбории андоз ба соҳибкорон медонанд. ваҳдат Ҳанонов ва Манучер Сафаров, ду футболбози шинохтаи тоҷик, барои 3 сол бо дастаи Персиполиси Теҳрон қарордод имзо карданд. онҳо беш аз 1.5 моҳ дар Теҳрон иқомат мекарданд ва бинобар баста будани равзанаи нақлу интиқолоти Персиполис дар бесарнавиштӣ ба сар мебурданд. дар айни замон расонаҳои эронӣ иттилоъ доданд, ки Ваҳдат Ҳанонов дар ҷараёни тамрин бо Персиполис пояш лат хӯрдааст ва эҳтимолан ҷарроҳӣ шавад. худи Ваҳдат Ҳанонов ва масъулини даста то кунун дар ин робита ибрози назар накарданд. Манучер Сафаров ва Ваҳдат Ҳанонов қаблан дар дастаи Истиқлоли Душанбе бозӣ мекарданд ва ҳарду узви дастаи мунтахаби футболи Тоҷикистон мебошанд. дар Душанбе марди 21-солаеро боздошт карданд, ки ба 40 мавриди дуздӣ аз дохили мошинҳо муттаҳам мешавад. вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд, зиёни расида ба соҳибони мошинҳо аз 1 то 10 000 сомонӣ ҳисоб шудааст. ба қавли манбаъ, боздоштшуда шабонга ба истилоъ ба шикор баромада, бо шикастани шишаҳои паҳлӯи мошинҳо аз дохил маблағ ва дигар ашёи арзишмандро тасарруф мекардааст. аз ҷумла танҳо дар як шаб гумонбар дар маҳаллаи Зарафшон 8 мошинро шикаста, аз дохили
яке аз онҳо 5600 сомониро дуздида аст. нисбати боздошт шуда ки қаблан низ барои дуздӣ суд шудааст, парвандаи ҷиноятӣ боз карданд. бинандагони азиз, ҳоло бароятон дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон маълумот медиҳам. имрӯз 24 декабр бонки миллӣ $1 11 сомониву 30 дирам муқаррар кардааст. 1 евро 12 сомониву 78 дирам арзиш дорад. қимати 1000 рубли русӣ 153 сомониву 60 дирам таъин шудааст ки нисбати дирӯз тақрибан 1 сомони бештар мебошад. дӯстони хубам, дар ҳамин ҷо нашри навбатии сархати рӯйдодҳоро ба поён мебарам. ташаккур мегӯям ки моро ҳамроҳӣ мекунед. рӯзи бобарор дошта бошед ва бо радиои Озодӣ бимонед.